давоми хониши романи одамони ҷовид. боби 17. уракобӣ. қишлоқи басманда чандин рӯз ин тараф такрор мешуд. йигитҳои холбута ба ҳар хонаи қишлоқ ақаллан се борӣ даромада баромаданд. дар хонаҳо фақат мехи чӯбину бордону бурё монда буду халос. дар боғ ва майдонҳо фақат дарахтони ҳосилафшонда. чунки ҳосилоти дарахтонро ҳам босмачиён дар ин чанд рӯз лесида баромада буданд. акнун аз рӯи фармони холбута ураковӣ гузаронида мешуд. қишлоқи басманда дар доманаи кӯҳе дар ҷои ниҳоят ҳамвори даштрӯя дар лаби дарёчаи ағбаи оббурдони мастчоҳ андаке дуртар аз сари роҳи уротепаю ағбаи оббурдон воқеъ шудааст. ин қишлоқи хушбоду дар гузашта ҳам бо меваҳои фаровон ва заминҳои васеи ҳосилхези лалмикории худ шӯҳрат дошт. холбута баъд аз гурез-гурези чандшабонарӯза аз полки сеюм ва отрядҳои муҳофизаи райони уротеба мехост дар ин қишлоқи хушбоду ҳаво андаке ором гирад. йигитҳои холбута ҳам саркардаашон бар ин харобу ҳалок шуда буданд. аз пагоҳии барвақт маъракаи ураковӣ сар шуд. ба ин кор қариб 100 нафар босмачӣ сафарбар карда шуда буд. онҳо ба тӯдаҳои махсусе ки ба ҳар кадоми онҳо яке аз бойҳо ва думравони онон ҳамчун намояндаи халқ сардорӣ мекарданд, тақсим шуда ҳавлӣ ба ҳавлӣ мегаштанд. ураковӣ бисёрҳоро ба зери замин даровард. охир моли камбағал хуни камбағал аст. магар деҳқоне ки як ҷувол ним ҷувол гандумро аз хурданиҳояш оқибандоз карда барои тухмӣ дар зери замин нигоҳ медошт, онро ба осонӣ аз дилу ҷигараш канда додан метавонист. агар тухмӣ набошад, обҳои софи равон, заминҳои ҳосилхези бепоён ба чӣ даркоранд? як тӯда ураковҳо айнан дар болои нонушта ба ҳавлии пири бевазане даромаданд ки вай аз орди боқила нони дегӣ мепухт. 4 нафар бачаҳои майда дар атрофи пиразани хомидақомат мисли парвона давр мезаданд. онҳо бо ин намудашон ба бачаҳои сӯзанқаноти гунҷишкак ки падару модарашон обу донбиёриро таъхир карда аз гуруснагӣ дар лонаашон қанотак зада чурқас мезаданд монанд буд. бевазан аз якбора ба даруни ҳавлӣ даромадани чанд каси милтиқдор карах шуда ба замин нишаста монд. бачагони вай бо чашмони рамида ба ояндагон нигоҳ мекарданд. ура дар куҷо? мардаки қаддароз, фарбеҳ ва гарданғафсе ки рӯяш дег бар ин сиб сиёҳ буд, аз кампир пурсид. уҳ балам, ура дар мо чӣ мекунад? гуфт бевазан бо овози ларзон. агар чакса нимчакса ғала медоштем, нону дами гарм карда мехӯрдем. сафсатару мону ҷои ураро гӯй. ба шумо дурӯғгӯ ба худо рост, гуфт кампир ларзида. як каф орди боқилаи гадоӣ ва сақоии қатӣ ёфтагимро хамир карда ба ҳамин ятимчаҳоям нон пухта истодам. ура ҳасту, аммо гандум дар куҷо? ба гапи пиразан бовар накарданд. ба хона даромада ҳамаи лата путаҳои дар он будагиро титу ғоз карданд. ба қазноқ даромада ураи гандумро ҳам диданд. дар он чизе набуд. ҳама боз ба сари пиразан ки ҳанӯз ҳам аз ҷояш наҷунбида нишаста буд, омада рост истоданд. мардакат дар куҷо? одами қаддароз пурсид. мурдагӣ балам. падару модари ин бачаҳо чӣ? падару модарашон кушта шуданд. ин шӯрбахтҳо ятиманд. инҳо ба чарху калобаи мани бечора нигоҳ карда мондаанд. пиразан гирья карда фиристод. чакраҳои оби дида ҳамон замон дар пастиҳои оҷинги рухсори вай ҷой гирифтанду аз он ҳам шорида ба поён фаромад. кӣ кушт? болшевикҳо куштандми? не, босмачиҳо. босмачӣ? пирсаги беимон, чӣ тавр шарм надошта лашкари исломро босмачӣ мегӯӣ?
падарлаҳнати фоҳиша босмачӣ ва як лагат ба сари синаи хушкидаи кампир зад, ки ӯ оҳ кашида пуштнокӣ афтид ва чанд дақиқа дамаш набаромад. бачагон ҳама баробар фарёд карданду ба кампир часпиданд. вай чашм кушода нола кард ва оҳиста сар бардошт, ки босмачиҳо рафта истоданд. бо овози хаста ба дуои бадкунӣ даромад: бадбахтҳои ноинсоф, ақаллан мӯи сафедамро ҳурмат кунедтон. писар ва домодам, духтару арӯсам аз дасти шумо ноинсофҳои худобехабар кушта шуданд. худоё, даҳони ту пирсакро надузам аккас кардан мегирад. босмачии қаддароз тапончаро аз ғилоф бароварда кампирро аз даҳонаш паронд. мана ба ту инсоф. бачагон бори дигар дод гуфта аз тарс хомӯш шуданд. пиразан оҳиста ба замин афтид, якду бор дасту по зада аз ҳаракат монд. бачагон бо хуни модаркалонашон оғошта шуда нола мекарданд. босмачӣ омада аз дег 3 дона нони нимпазро канда гирифт ва ба дигарон хитоб кард: канӣ гардед, ба кадом ҳавлӣ медароем? онҳо аз ҳавлӣ берун шуданд. дару бару дари яктабақае буд, ки ҳама ба ҳамон нигоҳ карда меомаданд. дар пӯшида буд. онро ба пошнои милтиқ заданд. аз дарун овози лабай ҳозир гуфтани шахсе баромад: ин ҳавлии кӣ? сардори тӯда аз намояндаи халқ, одами миёнқаде, ки саларо гавлес карда баста, ҷомаи сандуфи сиёҳ пӯшида буд, риши пахмоқи вай ба рӯи кулулааш ниҳоят намезебид, пурсид: ин хонаи ҷумабои гуфтани як деҳқон аст, гуфт вай. албатта гандуми тухмӣ дорад. дар аснои ҳамин гап як одами миёнсоли сабзина ва серриш дарро кушод. хизмат ҳамин, ки ба мо ураи гандумро нишон диҳед, боебача, гуфт босмачии қаддароз. пичингомезона хандиду аз сандуқи дили соҳиби ҳавлӣ тела дода ба дарун даромад. ура дар куҷо? ура тақсир дар таги айвон. ҳамаш шуда 1-2 пуд ҷави тухмӣ дорем. илоҳӣ бачаву качаятон рӯи дардро набинад, балотонро гирам. чӣ, яъне нагирем? лашкари ислом гӯшна бошаду ту ба таги замин ғалла ура кун. боз шарм надошта гӯӣ, ки нагиреда занғар. ин калимаи таҳқиромез тире буд, ки ба сандуқи дили соҳиби ҳавлӣ расид. аммо чӣ кунад? дандон ба дандон монда истоду ба ларза омад. сутун бар ин дар миёнҷои ҳавлӣ рост меистӣ? бо даҳшат бонг зад босмачӣ. каланд оварда даҳани ураро кушо, гарданғавз. даҳани ура калон кушодагӣ. марҳамат карда гирифтан намегиред? ҳа худамон гирем. хуб ин хел бошад, шумо ташвиш накашед, мо худамон мегирем. аҳад? лабай. аз босмачиён яке аз ҷояш ҷунбида монд. ту ин гарданшахро ба пеши бег бар. ба вай як таълим дода мондан дар кор. 2-3 кас омада аз дасту пои соҳиби ҳавлӣ доштанду ба тарафи кӯча кашиданд. гард, ба пеши бег меравем. чаро ба пеши бег? чӣ кор мекунам? чӣ кор мекунӣ? ҳамон ҷо рав, нишон медиҳанд. 2 каса 3 каса шуда соҳиби ҳавлиро дар замин бардоштанд. пояшро ба замин нарасонида аз дари кӯча берун бароварданд. дар хона ғайр аз босмачиҳо дигар кас набуд. маълум мешуд, ки бошандагонаш ғайр аз ҳамин мард дигар ҳама ба ҳар тараф гурехта пинҳон шудаанд. аз ура ба 2 ҷувол нима нима ҷав андохтанд. баъд ба хона даромада кофтуков карданд. аммо чизе, ки гирифтанбоб бошад, наёфтанд. дар он ғайр аз бурё ва як сандуқи чӯбину дегу табақ чизи дигаре ҳам намонда буд. ҳаҷи ин хона ҳам ба даргоҳаш қабул шудагӣ бар ин кӯ, марди қаддароз хандид. шаб омада ҳаҷашро қабул кунонда будем даҳбошӣ, гуфт яке аз босмачиён, ки аз замин зур зада ҷуволи ҷавро ба пушташ мебардошт.
ба фикрам ҳамин хонаҳои қишлоқ ҳам хопахоле шуда мондаанд. онҳо аз ҳавлӣ баромада ҷуволҳои ҷавро фиристода ба дари дигар даромаданд. рӯз бегоҳ шуда ҳамаи ураковҳо аз кор бозгашт карда буданд. аз рӯи ҳисоби ба холбута додашудагӣ 500 ғарбол ҷаву гандум ҷамъ шуда буд. акнун навбати ҷазодиҳии саркашон сар шуд. шумораи саркашон, яъне онҳое ки ғалаҳояшонро бо ризогӣ бо ду дасти одоб оварда надода буданд, аз 20 кас зиёд буд. ҳамаи онҳо дар як хонаи хурде то бегоҳӣ ҳабс буданд. холбута дар як ҳавлии сарҳавздор дар лаби ҳавз, дар болои суфа, дар сояи дарахти садда аз пагоҳӣ ин тараф печутоб хӯрда хоб мерафт. сари вай дард мекард. ӯ аз зурии дарди сар дам ба дам аз ҷояш хеста гирдогирди суфа аспи ҷувоз бар ин чарх мезад. аз бегоҳ сар карда дорӯе намонд ки ба сари вай молида ва нахӯронда бошанд. муллое намонд ки дуои дарди сар хонда суф карда тӯмор надода бошанд. дар гардани холбута бо 7-8 ресмони рангу баранг тӯморҳоро гузаронида шуда буданд. аммо ба ногӯши ӯ сингаз зада дард мекард. зири қаси он аз чашмҳои субсурх шокоса бар ин калони холбута об меравонд. дарди сар тамоми дандонҳои вайро ҳам ба дард оварда буд. вай бо як миёнбанди шоҳии калон манаҳи худро сахт баста буд. оби даҳонаш аз дорӯҳои гуногуни хасак ки дар дидагон тайёр карда буданд шорида ба сандуқи дили сермӯяш мечакид. холбута гирья намекарду халос, аммо саги сӯзан хӯрда бар ин печутоб хӯрда нола мекард. хӯроке намехӯрд ва бо ягон кас гапе намезад. ҷаноби бек, гунаҳкорҳои ҳабс карда мондагиамонро чӣ мекунем? аз поёни суфа истода як ҷавони ба миён шоф овехтагӣ ба холбута муроҷиат кард. ин шахс Алӣ ном дошт. ӯ аз даҳбошиҳои номдори Абдулқодирхон ном қурбошӣ буду баъд аз торумор шудани дастаи Абдулқодирхон бо йигитҳояш дар қишлоқи Муҷун, раёни Уротепа ба холбута ҳамроҳ шуда буд. холбута овози вайро шинохта аз болишт сар бардошт. монед падарлаънатҳо имшаб дар оғил кирму кана карда хоб кунанд. фарду ягон кор мекунем, гуфт вай. боз сарашро ба болишти пари қу гузошта ба нолакунӣ даромад. Алӣ таъзиме карда аз ҳавлӣ берун баромада, соҳиби ҳавлӣ бойи қишлоқ Турдибойро ба пеши худ ҷеғ зад. бой дар ҳамин наздикиҳо ягон табиби дурусте ки ягон дорӯи дурусттар ёфта бекро аз ин дар халос кунад нестми? табибҳои атрофи худамон, гуфт бой, ҳеҷ кор карда ҳам натавонистанд. акнун табиби дурусттар аз Уротепа ёфт мешавад, аммо овардани ӯро гӯед кӣ рафта мебиёрад? дар Уротепа бошад, болшевикҳо ҳастанд. дар Уротепа ягон табиби медонистагиатон ҳастми? ман касал ҳам нашудааму корам ба табиб ҳам наафтидааст даҳбошӣ, аммо дарак кунем медонистагиҳо ёфт шуда мемондагистанд дея. хизматгори бой Ашур ки дар танурхона танурро тафсонда барои холбута кабоби танурӣ тайёр мекард, давида берун баромада ба бой арз кард. дар Уротепа ҳозир як табиби афғонӣ ҳаст. аз гуфти одамҳо ба ҳама дардҳо як ба як дору медодааст. дирӯз ки ман ба Уротепа рафта будам, дар лаби сой халтачаҳои дорувориашро кушода мешишт ва одами бисёр ба сараш ҷамъ шуда доруҳояшонро мехариданд. агар одам ҳамон табибро биёрад, албатта дарди сари бек мемонад. ҳамон табибро илоҷе карда овардан дар кор. инсутар биё, рост мегӯӣ? нахот ки дурӯғ гӯям хуҷаин, худам ба чашмам дидам. одами миёнқади мӯйсафед, одамҳои дар ҳамон ҷо будагӣ
табиби афғонӣ гуфтанд: ту аз шаҳр кай гашта омадӣ? Алӣ ба Ашур савол дод. Дина бозгашта омадам, гуфт бой. Бек фармуда буданд ки ба уротепа рафта аҳволро дониста биёяд. Алӣ аз сар то ба пои Ашур нигоҳ карда, даҳони худро ба гӯши бой наздик бурда, пичирост зада чизе гуфт. Бой ханда кард. Хотирҷам даҳбошӣ, дилам пур набошад, ба вай ҳамин корро мефармудамми? Не, аз ин бобат асло тафт накашед. Ашур 17 сол боз нону намаки маро мехӯрад. Ман инро аз ғалбер гузарондагӣ. Бисёр одами хуб, ягон кори бадашро надидам, гуфт пичос зада бой. Ҳа, ин хел бошад, гумони бад накунем ҳам мешудааст, гуфт Алӣ. Кани инҷо биё. Ту ҳамин шаб ба уротепа рафта, то бегоҳӣ ҳамон табибро оварда метавонӣ? Ашур чашм ба замин духта, дуру дароз хаёл кардагӣ бар ин шуду сар бардошта ҷавоб дод: ин кори анча мушкил ку, агар хуҷаин фармояд, як илоҷ мекунам. Боракалло, Ашурбой, гуфт бой. Тезтар тараддуди роҳро кун. Алӣ даҳбошӣ чӣ хел карда овардани табибро ба ту ёд медиҳанд. Шабона баромада меравӣ ва то фардо шаб гирифта мебиёӣ. Кани инҷо биё, гуфт Алӣ ба Ашур. Андак гапзанон кунем. Алӣ ва аз ақиби вай Ашур ҳам ба хона даромада рафтанд. онҳо хеле вақт аз хона набаромаданд. Фақат вақте ки офтоб ба ақиби дарахтҳои сершоху барг гузашт, аз хона аввал Ашур, баъд Алӣ баромад. Бегоҳӣ Ашур ба як хар чӯбҳои хушки арча бор карда ба роҳ баромад.